Афтид! Навбати дарахти ту ҳам омад, Қамар. Ба номи Аллоҳ қасам мехӯрам, ки намемонам, намемонам. Ин девонаро ба ҳолаш монед. Истед, акаи Умар, дар ин ҷо бо ин девона вақтамонро хуш нагузаронем, пас бо кӣ мегузаронем? Наздик нашавед, наздик нашавед, мезанам. Қасам мехӯрам ба номи Аллоҳ. Рафтагӣ рафту ту он дар намемонам. Муқобили хонум бароӣ аз деҳа меронад. Дурӯғ мегӯед, дурӯғ мегӯед. Хонум мебурам. Акнун ҳамааш аз дасти бой ба дасти хонум гузашт. Шумо дурӯғ мегӯед, хонум иҷозат намедиҳад. Намемонам. Як сигор дуд бидеҳ. Не, ака, астағфируллоҳ. Э, як сигор зан. Туи наздик, а? Наздик. Баъди 2-3 рӯз. Меҳрубон бисёр серкор аст. Ҳеҷ гап не. Тӯй гузарад, дам мегирад. Албатта, албатта, кори шумо қариб ҳал шуд, вале бегоҳ чӣ мешавад? Имшаб чӣ мешудааст? Ту чӣ нашунидӣ? Ҷаббор аз деҳаи боло барои Назира хостгорӣ меомадааст. Э, ҷаноби Ҷаббор, ҳа? Бой розӣ нашуд, акнун умедаш аз хонум ба хонум часпид, ҳа? Ҳа, хонум розӣ мешуда бошад? Розӣ мешавад, чунки то ҳол фикраш дар деҳаи боло аст. Аз ин беҳтар фурсат намешавад. Назираро ба Ҷаббор додан, пас ду деҳа якҷоя мешавад, ака. Намедонам, вале аниқ Назира мӯи сарашро мебураду ба Ҷаббор хонадор намешавад. Зуҳро агар туро дӯст медошт, мӯи сарашро мебуриду ба шаҳрӣ намерасид. Аниқ мебурид, ман намондам. Одати моро намедонӣ магар? Магар духтари мӯи сараш кӯтоҳро келин мекунад? Охир инсон чӣ тавр бо мӯи сари дӯстдоштааш ҷабр мекунад? Ба номи Аллоҳ, нарас ба дарахти ман. Исто! Мекушам туро. Нарас гуфтам ба дарахти ман. Ба ин бачаҳо назар кун, боз Қамарро ба ғазаб оварданд. Агар буридан гуфтам ку намебурам. Тамом шуд, тавба кардам, тавба кардам. Шуд. Бардоштӣ, ҳа? Шуд, шуд, Қамар, шуд. Ман намемонам, ки дарахти туро бурам, намемонам. Шуд, бас, бас, бас. Ба дарахти Қамар наздик нашавед. Ягон рӯз қабратонро мекунам, наздик нашавед. Равед аз пайи коратон. Тамом, тамом. Мисли бой ҳастӣ, акаи Умар. Танҳо туву Назираро дар ин деҳа дӯст медорам. Саломат бош, саломат бош. Акнун ту назди дарахт исто. Эҳтиёт кун. Дуруст мегӯӣ, дуруст мегӯӣ. Бале, Зуҳро яки ман. Бегоҳ шуда истодааст. Ҳоло корамон бисёр. Кӣ инро ба Назира дод? Ба ҳамсарон ва духтаронатон расонед. Касе қайчӣ, корд, алмос ба ӯ медиҳад, аз деҳа меронад. Вай бо Ҷаббор хонадор мешавад, чунки ман ҳамин тавр мехоҳам. Хонумро шунидед. Акнун корро давом диҳед. Дамири ятимро дидед? Акнун вай ҳам ба фармондиҳӣ расидааст. Ин рӯзу замонаро бубина, хонуме ки дар назди боямон хат менишаст, ҳоло акнун ӯро касе ғамгин кунад, ҷазояшро мебинад. Худаш кам буд, ки боз Ҷабборро ба сарамон равон мекунад. Саид, гӯш мекунам, ҷаноби Ҷаббор. Ҳама чиз тайёр аст, тайёр аст. Биё. Салом, падарҷон. То ҳол дар куҷо будӣ? Бахтам хандид, аз фонд занг заданд. Дар рӯзи дониш ба ман ифтихорнома медиҳанд. Шумо чӣ, падар, ҳамроҳи ман рафтанӣ нестед? Хуб, ягон касро равон мекунем, мегирад. Паго корам каме бисёр. Ба ҷои ман ту ба маҷлис медароӣ. Падар, шӯхӣ мекунед ба фикрам. Ман ҳам фикр кардам, ки ту бо ман шӯхӣ мекунӣ. Зеро вақте ки 1 миллион доллар корро ба ӯда мегирам, ту бошӣ ифтихорнома мегӯӣ. Оре, падар, чунки гирифтани ифтихорномаро муҳимтар мешуморам ва мехоҳам, ки шумо бояд ҳамроҳи ман бошед. Наранҷ, аз ин муҳимтар масъаларо бояд ҳал кунем. Пас кай барои он корҳое, ки барои ман муҳим аст, вақт ҷудо мекунед, падар? Тамоми ҳаёти худро барои соҳиби ин гуна ҳаёт доштани ту бахшидам, агар кам аст. Чекҳо, Маҷлисҳо, бойгарӣ, зару зевар. Дар атрофамон одамони манфиатпараст. Магар ман инро хостам? Хостан ҳам лозим набуд. Ҳама чизро, ҳатто коратро ба ту муҳайё кардам. Падар, ман на ин шакли ҳаётро ва на кори додаатонро нахостам. Аз субҳи содиқ то шом ҳама чизе ки доред хидматҳои ман мегӯяд, намехостам. Дурӯғ аст? Хурдагият дар пешат, мондагиаш дар қафоят. Агар ман намешудам, бо он дипломи муаллимият ба 3 дирам дарс медодӣ. Кош ки мемондед, дарс медодам. Аз ин кор ман шод мебудам. Лабай. Ҷаноби Алиро ҳамсинфаш интизор аст. Тамом. Али, ҷавобро дар дохили утоқ мегирӣ. Дар утоқат касе худро ҳамсинфи ту муаррифӣ карда туро интизор аст. Бираву фарқиятатонро бубин. Уздемир? Чӣ ҳол дорӣ, Али? Хубам, ту чӣ хел? Назира, равон карда истодам. Дор. Зудтар, зудтар. Ҳеҷ нафаҳмидам чаро барои он абла ин қадар худро ором медиҳӣ. Дамадро бигир, аз пайи корат шав. Иншоалло падарам шифо меёбаду Юсуф боз аз ин ҷо дур мешавад. Тамом, тамом, қариб расид. Зудтар, зудтар, ҳеҷ кас нафаҳмад, бо зудтар. Ман бандро мегирам. Тамом. Ташаккур. Ин хубиятро ҳеҷ гоҳ фаромӯш намекунам. Дӯсто дар ҳамин рӯз дар корам. Худо мададгорам. Хайр. Ташаккур. Чӣ шуд? Апа, маро сахт тарсонд. Ҳозир ҳамаашро ман худам ҷамъ мекунам. Бас. Интизор шав. Апа, қайчиро аз куҷо гирифтӣ? Бигӯ, ки ба ту дод? Зудтар бигӯ, ки онро ба ту дод? Дар ин ҷо чӣ гап аст? Модар, ин духтар аз куҷои қайчи ёфтааст? Ба ҳеҷ куҷо намегӯям. Наро, Зумрон, ба модарам дурӯғ нагӯ. Назира, беақлӣ накун, исто. Онро ба ман деҳ. Намедиҳам. Ба ман деҳ гуфта. Мемираму намедиҳам. Дамир. Бифармоед, хонум. Қайчиро аз дасташ бигир. Наздик нашав, мекушам. Парвардигорам, раҳмашро бихӯр. Накун, апаҷон. Ту кордор нашав. Натарс, апаи Назира медонад чӣ бояд кард. Ба ҷаббор мерасӣ, хоҳӣ нахоҳӣ. Мерасад, албатта. Ӯ хонадор нашавад, навбат ба мо намерасад. Агар бисёр хоҳад, Сумруро ба ҷаббор диҳед. Ту калонӣ ҳастӣ, урфу одат ҳамин аст. Баъд ман худам хубтар медонам киро ба кӣ диҳам. Наздик нашав. Апаҷон, қурбонатон шавам, ин корро накунед. Дамир, ба ту гуфтам қайчиро гир. Аммо хонум. Ё гир, ё ин ки ба худа дигар макони зист меёбӣ. Ба касе ки дӯсташ намедорам хонадор намешавам. Мемураму хонадор намешавам. Исто, Дамир, наздик нашав, наздик нашав. Ба умеди падарат бошӣ, аз фикрат гард. Аз ин пас ҳам ҷаноб ва ҳам хонум деҳаманам. Ва ман агар ба ҷаббор хонадор мешавӣ, бигӯям мешавӣ. Апаҷон, хуб ҳастед? Мӯи сарамро мебурам. Агар натавонам, худамро мекушам. Лекин ба касе нахостаам намерасам. То ба он ҷо шинем. Ба ин ҷо омадан чӣ лозим буд? Якдигарро чанд сол боз надидаем. Гузар, шин. Марҳамат, ҷаноб. Ташаккур. Саломат бошед. Марҳамат. Ба ман бифштекс ва оби ҷав. Бифштекс, оби ҷав. Бале. Шумо ҷаноб? Ман фақат об мехостам. Ин хел намешавад. Ба ӯ ҳам ҳамин. Боз бифштекс, оби ҷав. Чӣ лозим буд? Дар ягон ҷо чой менӯшидем. Менӯшем, иншоаллоҳ. Тамоман дигар шуде. Дар куҷо аст он Уздемири пешсаф? Ҳаёт одамро иваз мекунад. Дуруст. Ҳар касро ҳар хел иваз мекунад. Нақл кун, бо чӣ машғул ҳастӣ? Аз донишгоҳ то ҳол надида будем. Дар деҳаи Ван. Баъд аз хатми донишкада маро ба ҳайси муаллим он ҷо фиристоданд. Муаллимӣ дорӣ, ҳа? Бисёр хуб. Муаллимӣ накарда чӣ кор мекардам? Магар барои ҳамин нахонда будем? Ахир гапатро гуфтӣ, ҳа? Аз ман наранҷура. Агар ман ҳам имконият медоштам, шояд дигар кор мекардам. Аммо Аммо? Чӣ тавре ки мо дар донишгоҳ корамонро медидем, он тавр набудааст. Дар деҳот кӯдакон ба мактаб, ба дафтару китоб эҳтиёҷ доранд. Медонам. Барои ҳамин ҳам ба фонди таълимӣ ёрӣ дода истодаам. Аз ин корам бисёр хурсандам. Корҳои бениҳоят хуб мекунанд. Шунидам. Сазовори ифтихорнома шуданатро ҳам шунидам. Барои ҳамин ҷавоб гирифта назди дӯстам омадам. Ташаккур. Чӣ гуфтанамро намедонам. Медонӣ чӣ? Падарам ба қадри ифтихорномаи ман нарасид, ҳатто шод ҳам нашуд. Дӯстон дар ҳамин вақт лозим буданд, ки дастгирӣ бикунанд. Модоме ки ҳоло ҳам маро дӯсти худ мешуморӣ, як чиз мепурсам. Албатта. Азоби виҷдон надорӣ? Нафаҳмидам. Яъне факултаи педагогиро хатм намуда бояд муаллим шуда кор мекардӣ. Бо баҳои хубу аъло хондӣ, вале муаллимӣ намекунӣ. Уздемир, тамоми маошамро ба суратҳисоби фонди таълимӣ мегузаронам. Лекин агар росташро гӯям, виҷдонам азоб медиҳад, зеро медонам, ки ёрдами беҳтарини муаллим дарс додан аст. Дигар нашудаӣ. Пеш аз ба ҷои корат омадан каме тарс доштам. Шояд дигар шуда бошад, касби муаллимиро писанд накунад, гуфтам. Марҳамат. Нӯшиҷон. Ташаккур. Барои саломатӣ. Барои саломатӣ. Чойи гарм нест беҳтар аз ин манзара. Чӣ шуд? Шод ҳастӣ, Юсуф? Албатта шодам. Ҷаббор Назираро мегирад, ман Сумруро. Саидро шикор накарда тақсим дорӣ? Акаи Умар, баъди маъюб шудани бой хонум тамом гуфт, тамом. Аз назди бой 3-4 моҳ дур намешудӣ. Акнун ба нони додагиаш туф мекунӣ? Эй, гапатро дониста гӯй. Хонум маро домодаш кунад, ту пушаймон мешавӣ. Барои ман фарқ надорад. Саг ҳама вақт саг мемонад. Бой меояд! Бой меояд! Хуш омадед, ҷаноб. Хуш бошед. Иҷозат диҳед шуморо хонаи хонум барам. Рафтем, ку бибинем. Хуш омадед, ҷаноби Ҷаббор. Хуш бошед. Агар иҷозат диҳед, якчанд тӯҳфа овардам ба шумо. Албатта, ҷаноб. Марҳамат. Падар, падарҷон, ба он касе ки шумо розӣ набудед, модарам розӣ шудам. Маро ба Ҷаббор медиҳад. Кош он дарахт ба болоятон намеафтод. Он гоҳ зиндагиам мудибас намешуд. Модарам мисли шумо нест. Барои як кап замин ба оби дидаи ман нигоҳ накарда медиҳад. Маро диҳад он вақт ки Нали ва диҳаи боло якҷо мешаванд. Модарам аз Ҷаббор фақат ҳаминро мехоҳад. Он гоҳ ҳоли ман чӣ мешавад? Мемираму ба касе нахостам намерасам. Шумо чизе мехоҳед? Дар инҷо чист? Дар инҷо чизе нест. Ташаккур. Ташаккур, падар. Ман беҳуда писарамро ба Истанбул хондани равон мекунам. Кӯдакон мехонанд. Кӯдакон нахонанд, ин шармандагӣ давом хоҳад дошт. Ака, ягон хабар ҳаст? Намедонам. Чӣ хеле гуфта будам, ҷаноби Ҷаббор, Назираро мегирӣ, вале шартро медонӣ. Ту ҳам духтари деҳаи мо ҳастӣ. Сурайё, ин шартҳо вазнин нест магар? Акнун ба ёдат расид, ки духтари деҳаи боло ҳастам. Келини кинали кар шуда гуфта ба деҳа намондед. Бароям нигоҳ накардед. Дар инҷо хор карданд, дар он ҷо пеш карданд. Чӣ тавр сабр кардам? Ман худам медонаму Худо. Ана ба ту имконият. Духтаратро ба ман деҳ. Ҳамаи деҳа аз ту бахшиш мепурсанд. Шартҳоямро ман ба ту кайҳо гузоштам, ҷаноби Ҷаббор. Бахшиш пурсидан кам аст. Агар рӯзе ба ту чизе рӯй диҳад, боз ҷони ман дар азоб мемонад. Барои ҳамин ин коғазро имзо бикун, ки деҳаҳои мо якҷоя шаванд. Ман хонуми он ҷо шаваму ту бошад Назираро ба занӣ бигир. Имзо кард? Оҳ, кош ки Дамир ҳамаро мехосту даст мемонд. Яктарафист? Ором ист, манам тамошо кунам. Чизе тамошо мекардагӣ нест. Ба ман Назираро фарёд кунед. Мана духтар ҷаноби Ҷаббор. Ба хонум шудан тайёр. Қабул ё не? Оғои Ҷаббор, як ба ман нигар. Назира! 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 Меҳмонони муҳтарам, бачаҳои азиз, фонди таълимии хайрия то имрӯз ба зиёда аз 10 000 кӯдакон ёрии амалӣ расондааст. Мақсади мо дар тамоми Туркия ба кӯдакон ёрии моддӣ ва маънавӣ расонидан аст. Мо аз тарафи худ қароргоҳи муваққатӣ ташкил карда, дар он ҷо кӯдаконро ҷойгир намуда, дарсҳои берун аз синфӣ мегузаронем. Агар иҷоза диҳед, ба саҳна яке аз одамоне ки ба инкишофи фонди мо саҳми бузург дорад, яъне ҷаноби Алиро даъват карда, ифтихорномаи фонди хайрияамонро барояшон бо арзи сипос ва эҳтироми бепоён тақдим дорем. Салом алейкум. Муборак бошад. Ташаккур ба шумо. Саломат бошед. Ҷаноби Алӣ, мо аз номи фонди таълимии хайрия ва аз номи зиёда аз 10 000 кӯдакон ба шумо ин ифтихорномаро супорида, арзи сипос менамоем. Миннатдорам, ташаккур. Ман ҳам ба фонди таълимии хайрхоҳона ташаккури зиёд мегӯям. Ба фикри ман, ин ифтихорномаро муаллимоне ҳастанд, ки аз ман ҳам зиёд сазовортаранд ва эҳтироми ман ба онҳо бениҳоят зиёд аст. Саломат бошед. Бачаҳои азиз, акнун шумо ба ҷаноби Алӣ, ки ба хотири шумо инҷо омаданд, метавонед суҳбат кунед, саволҳои худро пешниҳод намоед, хоҳишҳоятонро баён кунед. Илтимос, хоҳишмандон дастҳояшонро бардоранд. Бачаҳои азиз, ба ҳамаи шумо муваффақият орзумандам. Ташаккур. Ҳатто дар ҳаётам аз ин беҳтар худро ҳис накарда будам. Бисёр муҳим аст, падар. Бахшиш, ҷаноби Орхан, фақат як чанд Не, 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 нороҳат нашавед. Ман аллакай нияти рафтан доштам ва ҳамчунин шартномаро аз нав дида баромадан лозим. Саломат бошед. То боздид, ҷаноб. Марҳамат, марҳамат, шуморо гӯш мекунам. Он чизи муҳим чист, ки маҷлисамро барҳам додед? Падар, ман истеъфо доданиям. Қарор додам, ки кори худамро бикунам. Чӣ? Бе ин ҳам кори худатро мекунӣ, писарам? Кори худамро, яъне муаллимӣ, падар. Нагихан, ин чӣ мегӯяд? Писарам, боз як бор фаҳмон. Муаллим мешавам ва аз шумо бори аввал хоҳиш дорам. Аз ақл бегона шудӣ? Падар, аз шумо хоҳиш мекунам, ки барои таъйинот ба як деҳа ёрӣ расонед. Ба деҳа? Нагихан, ту гӯ, ки ӯ шӯхӣ мекунад. Номи деҳа Киналикар. Ба муаллим ва ба мактаб эҳтиёҷ доранд. Яъне чӣ қадар зудтар равам, ҳамон қадар хубтар аст. Дар он ҷо кори бисёр аст. Ба ман ёрӣ медиҳед, падар? Албатта ки не. Ин дар сухани аблаҳонаро дигар нашунавам. Тез ба утоқат баргард, чунки имрӯз аз орзу кардан муҳимтар кор аст. Падар, ман қарор додам, меравам. Ман туро бедоркунӣ омадам. Қариб нисфи рӯз шуд. Ман як хоби хеле аҷиб дидам. Кани, апаҷон, хоби ту ҳама вақт рост мебарояд. Зудтар нақл кун. Модоме ки туро гӯш намекунад, бимон, мо ба шафар бароем. Назира хонадор шуда нахоҳад, мо мехоҳем. Сумро аз ҳад гузарондӣ. Аммо оча. Зуд рафтан Назираро фарёд кун. Апа, хобатон чӣ буд? Гуфтӣ қади баланд, мӯи сари сиёҳ, чашмони сиёҳ. Ҳа, Фотима, 100 бор шуд, ки мепурсию мепурсӣ. Гӯш кун, боз аз нақл карданам ба ту пушаймон нашавам. Ин тасвир кардаи ту ба бисёри писарон мувофиқ аст. Яъне ман фикр дорам, ки дар дасташ ҷомадон ба деҳаи мо омаданаш мумкин. Ани хобат фақат ҳамин қадар буд? Фотима, ин қадар савол надеҳ. Гӯё ки хобам дар ҳол амалӣ гашт. Апа, ту медонӣ, ки то ҳол ҳамаи хобҳоят рост баромадаанд. Ба ман нигар, хобамро на ба модарам ва на ба Сумру намегӯӣ. Маро фаҳмидӣ? Ба номи Худо қасам, аз дирӯз боз модарам мисли алов барин. Модарам туро фарёд дорад. Ба ин чӣ шуд? Духтари ҷасур, яъне мӯи сарашро буридааст. Боз бо ҳалмос буридааст, мегӯянд. Аз занҳо ҳам гузарондед. Даматонро гиред. Шумо аз ин корҳо хурсанд мешавед, вале ин корҳо оқибат надорад. Дар деҳа ба наздики тартибу интизом намемонад. Модарам дар куҷост? Дар поён. Шин. Ту фикр дорӣ, мӯи саратро бурида аз ҷабр халосӣ дорӣ? Дамир! Лабай, хонум. Имрӯз аз ҳамин дақиқа эътиборан Назираро як қадам ба берун намемонӣ. Агар барояд ҳам, ту дар наздаш мешавӣ, мисли сояаш. Ба куҷое равад, ту ҳам меравӣ. Ё то ба мазор даромаданаш, ё то ба ҷабор расиданаш. Нарав, писарам, маро фикр кун, падаратро фикр кун. Қарор додам, меравам, модар. Писарам, илтимос, нарав, дар деҳа зиста наметавонӣ, чунки одат накардаӣ. Моро зиқ накун. 3-4 моҳ пас зиқ шуда бармегардӣ. Бехубтараш нарав. Модар, шумо инро бозӣ ҳисоб доред? Ман акнун вазифаи худро иҷро мекунам, муаллимӣ мекунам. Писарам, Алиҷон. Модар, меравам. Чизе нагӯяд, қарорамро иваз намекунам. Аз фикраш гашт? Ҳамааш беҳуда. Меравад. Ин тавр бошад, ба вай бирасон, ки ман дигар Алӣ гуфтани фарзанд надорам. Аз гушнагӣ мурад ҳам дарамро накӯбад. Худоё, кори кардаи писарамро бин. Қасам хӯрда буд, ки албатта меояд, тағо. Автобус 10 дақиқа пас ба роҳ мебарояд. Уф, дар куҷо дармондем, муаллим? Шояд Алӣ наояд. Фикрашро иваз кард. Муаллим фикрашро иваз намекунад. Шояд истгоҳро хато карда бошад. Нағз тасвир карда будам. Шояд ӯ ҳам моро меҷӯяд. Автобус ба роҳ мебарояд. Ҳоло аз муаллима дарак нест. Намеравем. Муаллимам Алӣ наомада, аз ин ҷо ба он ҷо намеравем. Алӣ, ғамгин нашав, вале шояд ӯ туро дида дилаш сӯхт ва барои дилбардории ту меоям гуфта бошад. Ва чаро мисли ӯ ба Кинали Кар равад? Муаллим одами дурӯғгӯ нест, тағо. Ваъдаашро иҷро мекунад. Алӣ! Муаллим? Чӣ тавр ҳастед, муаллимҷон? Ташаккур. Узр мехоҳам, дер кардам. Инҷо бисёр серодам, мушкил буд шуморо ёфтан. Ин кас тағои ман, ин муаллим. Шод ҳастам. Ман ҳам шодам. Мо гумон кардем, ки роҳ гум задед. Ман гуфтам, ки муаллим меоям. Худо шоҳид, ки ман умедамро канда будам. Медонед, чӣ хел моро хурсанд кардед? Ба Нилуфар мерафтагиҳо бошанд, марҳамат. Меравем, муаллим. Шуморо касе гусел намекунад? Не, меравем. Вақти рафтан ҳам шуд. Роҳи сафед, сиҳату саломат ба манзил расед. Ма, гирака. Хайр, писарам. Ба падарат ва амат саломи маро бирасон. Бар деҳа мактаб кушоданд. Мисле ки дар ин ҷо мехондӣ, бихон, одами калон шав. Майлаш? Шумо хавотир нашавед, тағо. Нағз мехонам. Ваъда медиҳам. Хайр, акнун савор шавед. Аз шиносоӣ бо шумо шодам. Манам муаллим. Акнун оилаи мо, ки дар Кинали Кар аст, ба шумо амонат аст. Худо кушоиши коратон диҳад. Саломат бошед. Муаллим, шукри Худо, ҳар он чи аз Худованд мехостам иҷро мешуд. Нағз ки шумо ҳастед ва ман ба деҳаам, ба назди падарам бармегардам. Ман ҳам дар ҳаётам мисли ту одамро интизор будам, ки равияи зиндагии маро иваз кунад. Яъне аз Худованд чизе ки мехостӣ иҷро мешуд? Агар медонистед, ки мешавад, чӣ мехостед? Масалан, ман мехостам, ки модарам зинда бошанд. Э, навбат ба шумо. Шумо нагуфтед, лекин барои дунё, оила, барои кӯдакон не. Барои худатон мепурсам. Намедонам. Ман тамоман ошиқ нашудаам. Шояд мисле ки дар афсонаҳо ошиқ шудан мехостам. Чаро механдӣ? Чизе хандаоваре гуфтам агар? Чӣ кор кунам? Ба ин сину сол омадаму духтари таъби дил наёфтам. Узр мехоҳам, муаллимҷон. Kınalı kar, sen de büyük Çünkü bir ahım var. Gelinlerin, güveylerin kavuşmaz mı yüce dağlar? Öteler Шумо ин сурудро медонед? Якум бор мешунавам. Бисёр зебо месарояд. Сароидани ин сурудро аз Қамари девона гӯш кунед. Қамари девона? Духтари дӯстдоштаашро ба бои шаҳрӣ медиҳанд, баъд девона мешавад. Ин суруд аз ӯст. Ғамгин шудам. Ҳоло ҳам ин вуҷуд дорад, а? Инсонро аз дӯстдоштааш чӣ тавр ҷудо мекунанд? Оҳо, ин ҳоло ҳеҷ чиз. Ба деҳаи мо равем, баъд мебинед. Ой, тарсонди маро. Ой, остатар, охир, остатар, остатар. Мана, мана гир, хӯр. Чӣ? Ҳамаи ин барои ман? Ана дидӣ, чӣ хел хӯрок овардам ба ту. Худоё, қаламфур асту, биринҷ асту, помидор аст. Охир ман чӣ хел ҳамаи инро мехӯрам? Хӯр, писарам, оши ҷонат шавад. Майлаш. Ошат шавад, бигир, бихӯр. Меравему мехӯрем, меравему мехӯрем. Моҳҳои дароз аксро бӯсида бӯсида фарсуда кардӣ. Бас буда кист, айб аст. Ин хел нагӯ, апа, рӯзе ту ҳам ошиқ шуда мефаҳмӣ. Намедонам, шояд. Хоби хуш. Ба ту ҳам, апаи Назира, худо кушоиш диҳад. Иншоаллоҳ, ба ту номашро мегӯяд. Кӣ? Ҳамоне ки дар хобат буд. Фотима, ин барои ту қисса аст? Ин танҳо як хоб буд. Ин як хоб буду гузашт. Шуд акнун, хоби хуш. Бигиред, марҳамат. Ташаккур. Саломат бошед. Киналикар ҳамин ҷо? Не, маълим, ин ҷо марказ. Ҳеҷ чизро намедонӣ. Киналикар дар паси ана он кӯҳ. Эҳе, нақлиётро аз куҷо меёбем? Нақлиёт нест, пиёда меравем. Ба хайр бошад. Ду шаб боз як хобро мебинам. Фотима, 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 хез, бедор шав. Фотима, Фотима, худоё, хез. Нарас, Дамир. Хез, охир чашмашро кушод. Фотима. Назира, ба ту чӣ шуд, апа? Ман меравам. Мегурезӣ магар? Не, чаро гурезам? Сафсата нагӯӣ, намегурезам. Модарам берун баромаданатро манъ кард. Намегурезам, охир ба шаршара меравам. Саҳарӣ рав. Фотима, ман хобамро такроран дидам. Ин беҳуда нест. Рафта онҷоро мебинам. Аз хона чӣ тавр мебароӣ? Ту ёрӣ медиҳӣ. Чӣ хел роҳи дарозе? Ҳоло дур аст? Нав ба ними роҳ расидем, боз ҳамин қадар аст. Каме исто дам гирем. 5 дақиқа пеш дам гирифтем. О, маълим, агар ин тавр дам гирифта равем, ба деҳа шаб мерасем. Ҳам шиками ман сахт дард дорад. Ба фикрам, дарун рав шудам. Каме тез равем, беҳтар мешавад. А, трактор. Пури одам ку. Ман онҳоро мешиносам, коргарони бой ҳастанд, моро мегиранд. Қодирамак, Қодирамак, Қодирамак! Хуш омадӣ, Алӣ. Падарат нагуфт, ки меоӣ? Сюрприз мекунам ба ӯ. Ба сӯи хонаам омадам. Як меҳмон дорем, моро мегиред? Хуш омадӣ, хуш омадӣ. Марҳамат, марҳамат. Ёрӣ диҳед, ёрӣ диҳед, кани. Миннатдорам. Ё бисмиллаҳ. Рафтем, рафтем. Падараш бинад, бисёр шод мешавад. Агар модарам ва Дамир фаҳманд чӣ? Аз чизе хабар надорам мегӯӣ. Зуд баргард. Майлаш. Нигоҳ дор, нигоҳ дор. Фароед. Ҷомадонҳошонро ҳам дид. Мо ба тарафи ҷангал мегардем. Ба шумо ҳамагӣ як-ду қадам мондааст. Саломат бошед, ташаккур ба Ба шумо. деҳаи мо хуш омадед. То боздид. Раҳмат, амаки Қодир. Бегоҳ дар тӯй Хайр вомехӯрем. набошад. Албатта вомехӯрем, албатта вомехӯрем. Акнун гӯш кунед. Ҳозир ба чап мегардем. Шаршара мебарояд. Аз он ҷо ба чап гашта рост равем. Аз дасти рост сеюм дар хонаи мост. Чӣ хеле осон аст. Фаромӯш намекунед? Чаро хонаатонро тасвир дода истодаӣ? Барои роҳи хонаро ёфтани шумо. Наранҷед, муаллимҷон, дигар тоқат надорам. Шикамам дард дорад. Аҳ. Ист, ист, нафаҳмидам, чӣ хел равам? Пас аз шаршара ба рост буд ё чап буд?